ҳолатҳои гирифторшавӣ ба фалаҷи кӯдакона ки дар тоҷикистон ба қайд гирифта шуданд нишон доданд ки ин беморӣ хусусан дар кӯдаконе пайдо шудааст ки ба ваксинатсия саривақт фаро гирифта нашуданд. тибқи тақвими миллии иммунизатсия бар зидди бемориҳои сироятӣ бо ваксина идорашаванда ки аз ҷониби вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии мамлакат татбиқ карда шудааст, бояд кӯдакон пурра ба ваксинаҳое ки пешбинӣ шуданд бо назардошти ба таъхир наандохтани муҳлати қабули ваксина фаро гирифта шаванд. вале мутаассифона ҳолатҳое ба назар мерасад ки волидайн аз имкунии кӯдаконашон даст мекашанд ё ин ки нафарони калонсоли хонавода намегузоранд ки кӯдакон бо ваксинатсия фаро гирифта шаванд. ин беморӣ вақти охир дар ҷумҳурӣ бисёр шуда истодааст. Сабабаш сари вақт муроҷиат накардани модарон ба табибон, яъне мутахассисоне ки давраи ҳомиладориашонро назорат мекунанд, ба гинекологҳо, духтурони занона, яъне муроҷиат накардан аст. баъдан сари вақт скрининг бояд гузаронанд, яъне пешгирӣ аз ҳамин ҳолатҳое ки внутриутробни развития ягон хел патологияе ки ҳастае, ҳамоноя бояд пешгирӣ кунанд. тақвими миллии иммунизатсия бар зидди бемориҳои сироятӣ бо ваксина идорашаванда барои ҳимояи кӯдакон аз давраи таваллуди то 6-сола нигаронида шудааст. кӯдаконе ки тибқи тақвими миллӣ ҳама намуди ваксинаҳоро саривақт қабул мекунанд, аз ин гуна маризиҳо эмин буда ба онҳо беморӣ таҳдид намекунад. вале он нафароне ки бо ваксина фаро гирифта намешаванд, ҳангоми интиқоли вирус ба мамлакат ин кӯдакон мавриди ҳадафи вирус қарор гирифта ба фалаҷи кӯдакона дучор мешаванд. фалаҷи кӯдаконаи махсарӣ бисёртар ин метавонад ки внутриутробна, яъне дохили батнӣ сар шавад ва ё ин ки ҳангоми таваллуд вазнин гузарад, давраи род, яъне ки давраи таваллуди кӯдак, ҳамон вақт метавонад ки ба амал ояд мисол ба кӯдак. вай кӯдакон вазнин таваллуд мешаванд, аз кӯдакӣ аллакай онҳо, яъне ки мо мегӯем ки кандидат на ДЦП мегӯем, яъне ки фалаҷи кӯдаконаи махсисарӣ, инҳо ҳамашон аллакай риски ҳамон беморӣ ба ҳастанд. сабаби пайдоиши ҳолатҳои сироятёбии кӯдакон ба вируси фалаҷи бо ваксина алоқамандбудаи намуди 2ро ба сари вақт ваксинатсия нашудани кӯдакон рабт доданд. аз ин рӯ бояд ҳар як падару модар огоҳ бошад ва бо саломатии фарзанди худ диққати ҷиддӣ диҳад. бояд волидайн нисбат ба саломатии фарзандашон бетафовут набошанд ва тибқи паспорти иммунизатсияе ки баъд аз таваллуд ба ҳар кӯдак дода мешавад кор баранд. кӯдаконе ки дар муассисаҳои таваллудӣ ба дунё меоянд, соатҳои аввали пас аз таваллуд бо ваксинаи зидди бемории фалаҷ тариқи чаконидан ба даҳон фаро гирифта мешаванд ва пеш аз рухсатшавӣ аз таваллудхона ваксина бар зидди бемории сил дар кӯдак тақриз карда шуда, он дар паспорти иммунизатсионӣ сабт гардида ба дасти модар дода мешавад. тибқи нишондиҳандаҳое ки дар паспорти иммунизатсионӣ мавҷуданд, бояд кӯдак бар зидди ин ё он намуди бемориҳои сироятӣ бо ваксина идорашаванда эм карда шаванд.